аз 15 август сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон оғоз гардид. зимни ин сафар президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои Хорух, Дарбоз, Ванҷ ва Рошқалъа бо шароити зиндагии сокинон шинос шуда ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардуми меҳмоннавози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон як қатор иншооти таъиноти гуногунро бо ҷойҳои нави корӣ ифтитоҳ карданд. 16 август сафари кории пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Хорух оғоз ёфт. ба ифтихори истиқболи сазовори меҳмони олимақом президенти мамлакат шурӯъ аз фурудгоҳи шаҳр ва кӯчаву хиёбонҳои маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон идона ороста шуда хурду бузурги вилоят бо эҳтироми хоса, оғӯши гарм, чеҳраи кушодаву рӯҳи болида, шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолӣ, раҳбари хиратпешаву бунёдкор ва инсондӯсту раъиятпарвари хешро самимона истиқбол гирифтанд. تو اینجا آمدی السلام علیکم تو چی آمدی اینجا برای با آمدی خدمت کردی دیگه یک جا بشید نویرها خدمت کنن جوانها خدمت کنن ما خدمت شما را کنیم سایبان سر ما باشید. ҳангоми ҳаракати сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз кӯчаҳо аз ҳар як гӯшаи шаҳр овози даф ва суруду мусиқӣ шунида мешуд. зимни суҳбатҳои самимии президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сокинони меҳмоннавоз, аҳли зиё ва мардуми сарбаланду заҳматдӯсти вилоят, сарвари давлат онҳоро бо ҷашни бузурги миллӣ 32-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ табрику таҳният гуфтанд. пешвои тоҷикони ҷаҳон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар раҳти суҳбати гарму самимӣ бо мардуми шарафманду меҳмоннавози бадахшон дар бораи иқдомоти шоиставу созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мусоидат ба рушду пешрафт ва шукуфоии дурдасттарин минтақаҳои кишвар, бахусус шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, татбиқи лоиҳаҳои арзишманд баҳри тараққиёти бахшҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии вилоят, бунёди роҳҳову пулҳо, нақбҳо, мактабҳо, муассисаҳои тандурустӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, манзилҳои истиқоматӣ, таъсиси ҷойҳои корӣ, таъмини зиндагии шоиста, таъмини амнияти давлату миллат ва оромию осудагии мардум андешаронӣ карданд. мардуми сипосгузори вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро хайрамақдам гуфта барои ҳамаи талошҳову ташаббусҳо таъмини зиндагии шоистаи мардум, кишвари ободу зебо ва пешрафта изҳори сипоси бепоён намуданд.